Охирон бор ҳамин моҳи январ буд ё феврал буд, ҳамон вақт буд. Тамом. Ман ҳамин мисол ҳамин намедонам, бачама ай ҳеч ки хабар намефаҳмам. Ай ми ягон ҳақ ҳамсоя нагӯям, ки ҳамин хел ҳамин. Ман ҳечиша намедонам. Ман ами даҳани мардум мефаҳмам. Медонам, ки бачаам дар дури ҷангай, медонам, ки вай дилам фақат дар ҳаросай. Бачаҷон, хиёл мекунам, сарам болишда мемонам, вай мекунам, хиёл мекунам, ки ҳозир як хабари безеб мебиёяд, ҳозир як хабари безеб мебиёяд гуфта, дилам паст, яъне дар ҳамин хавотир, дилам хавотир. Ягон хабар расидагӣ нест, не ки ҳамин чанд бор худ занг зад, худаш вай тариқа таклиф мекардем, ки мегардем. Очаҷон, ман дига омадан наметавонам. Чӣ қа метавонед, дар ҳаққи ман дуо кунед, дар ҳаққи ман дуо кунед, не ки ягон майда зиқ нашав. Очаҷон, ҳамин мо ягон фалокат шавем, ягон чиз шавем, ёру рафиқумон ҳаста, тез хабара мерасонад. Фикри чӣ накунед, худтона ваям накунед. Ҳама хел мегуфт, не ки на хатай, на хабаре, чиша намедонам, ки вай дар куҷое, дар куҷо нестай.